салому дуруд дӯстони ман. Ба ҳеҷ кас пӯшида нест ки ситораҳои футбол миллионер ҳастанд ва баъзи онҳо ҳатто миллиардер. Мухлисон аз тамоми дунё ба Аврупо меоянд то ҳунарнамои футболбозонеро чун Криштиану Роналду, Лионел Месси ва Неймар аз наздик тамошо кунанд. Вақте талабот аст, албатта пешниҳодҳо ҳам мешаванд. Бинобар ин маошҳои кайҳонӣ ва шартномаҳои рекламавии сершумор набояд ҳеҷ касро ҳайрон кунанд. Бисёриҳо мегӯянд ки футболбозон пули бедарди миён кор мекунанд. Ин аз рӯи адолат нест. Ин масхара нисбати одамони оддӣ аст. Кани бинем кани онҳо бо маоши муаллим ва духтур ва корманди сухторхомӯшкунӣ чӣ гуна зиндагӣ мекунанд. Чунин суханҳо ҳамеша буданд ва дар ин бора баҳсҳои зиёде кардан мумкин асту шояд ягон бахил ҳатто китобам нависад. Аммо қоидаҳои ҳаёти ҳозира ҳамин хел ҳастанд ва ҳамеша муҳим аст ки на танҳо камбудии футболбозон, инчунин амалҳои неки онҳоро бибинем. Охир футболбозон ҳамаи маблағи худро фақат барои худашон сарф намекунанд ку. Имрӯз мо ба шумо қиссаи кӯдаки 7 солаи португалӣ Томасро нақл мекунем ки ба ӯ Криштиану Роналду ва Ҷорҷина Родригес кӯмак карданд. Инчунин дар бораи дигар амалҳои хайриявии Криштиану Роналду гап мезанем. Агар ин мавзӯъ писанд бошад, пас лайкҳои қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. соли 2021 ба анҷомёбии худ наздик асту ба дастҳо муҳим аст то онро бо ғалаба ҷамъбаст намоянд. Дар ин шабу рӯз дар топ 5 чемпионатҳо рақобатҳо бо ҳама санъату ҷолибияташон идома доранд. Тамошои ин рақобатҳоро ҳамроҳ бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале муҳимтар аз ҳама, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди ташфут. Маълумотҳои зарура дар комментария. Ба ҳама муваффақият. моҳи сентябри соли 2019 духтурон муайян карданд ки Томас бемории саратон будааст. дар ӯ нейропластома муайян карда шуд ки ин навъи хело хатарноки саратон мебошад. моҳи октябри соли гузашта пас аз 1 солу 1 моҳи табобат ҳолати Томас баръакс бадтар шуд. волидони кӯдак ки барои табобат ба маблағи калон ниёз доштанд, аз мардум кӯмак талаб карданд ва Роналду ва арӯси ӯ Ҷорҷина ба доди онҳо расиданд. дар ин бора нашрияи Тутоспорт хабар дод. ба Ҷорҷина ва Криштиану барои кӯмак ташаккур мегӯям. Ташаккур ки ба Томас кӯмак кардед то барояш табобати хуб дастрас бошад. бо ҳамин тарз ин хабарро хоҳари Ҷорҷина Ивана дар инстаграми худ тасдиқ намуд. Томаси 7 соларо ба беморхонаи Альдеброни шаҳри Барселона фиристоданд то табобаташро идома диҳад. умедворем ки ӯ шифо ёфта истодааст. ин ягона амали хайри Роналду нест. моҳи марти соли 2020 дар айни хуруҷи коронавирус Роналду ба беморхонаи Мадейра 5 аппарати нафаскашӣ дод ва ҳамчунин 1 миллион евроро барои мубориза бо вирус хайр кард. Ҷорҷина Родригес ҳам пайрави шавҳараш аст. ӯ соли гузашта ауксиони хайриявӣ эълон кард ки дар он футболкаи Роналду бо имзояш фурӯхта шуд. маблағи ба дастомадаро ба беморхонаҳои Испания баҳри мубориза ба коронавирус ҳадя карданд. шумо медонед ки барои чӣ Роналду татуировка надорад? ҳамааш ба он хотир ки ӯ донори хун аст ва ҳамасола ҳамагонро даъват менамояд то онҳо низ ба дигарон кӯмак кунанд. ана ҳамин хел Роналду дасткушод аст. лайкҳои худро баҳри ӯ гузоред, мо бошем идома медиҳем. Роналду ҳамасола миллионҳо долларро барои хайрия сарф мекунад. Криштиану бо UNICEF, Save the Children, ҳилоли аҳмар ва дигар ташкилотҳо ҳамкорӣ дорад. ана вохӯрии шахсӣ бо кӯдакони бемор ки барояшон шояд тӯҳфаи беҳтарин дар ҳаёташон бошад, хело зиёданд. суратҳо аз чунин амалҳои хайриявӣ хело бисёранд. соли 2012 Роналду аллакай ба як кӯдаки бемории саратон дошта кӯмак намуда буд. ӯ муолиҷаи бемории кӯдаки 9-соларо пурра пардохт намуд ки ӯ сутунмуррааш саратон шуда буд. мутаассифона ба ҳамаи кӯшишҳо нигоҳ накарда кӯдакро наҷот дода нашуд. соли 2014 бошад, бисёре аз мухлисон ба ҳоли прическаи нави Роналду механдиданд ва масхара мекарданд. аммо на ҳама хабар доранд ки Криштиану ин корро баҳри Эрик Ортис Круз кардааст. ин кӯдаки 1 сола бемор буду Роналду барои ҷарроҳияш 60,000 евро дод. пас аз ҷарроҳӣ дар бари сари Эрик ҳамин гуна пай монда буд ва Криштиану баҳри дастгирии ӯ мӯяшро ҳамон хел кард. волидони ин кӯдак аз Роналду танҳо як имзо дар футболка хоста буданд то онро дар ауксион фурӯхта маблағашро барои муолиҷаи кӯдак сарф намоянд. вале Криштиану Роналду ҳамаи маблағи муолиҷаро шахсан худаш пардохт намуд. соли 2015 Роналду як нусхаи туби тиллояшро дар ауксион бо арзиши 600,000 евро фурӯхта ҳамаи маблағро ба фонди Make a Wish равон кард. ин ташкилот орзуҳои охирони кӯдаконе ки муолиҷа намешаванд амалӣ мекунад. барои ғалаба дар евро 2016 Роналду 275,000 евро ба даст овард. ин маблағ барои мубориза бо саратони кӯдакона хайр карда шуд. ҳамон сол Роналду инчунин ғолиби Лигаи Чемпионҳо шуда 600,000 евро гирифта буд. ин маблағҳо барои чӣ сарф шуда бошанд? бале, боз ҳам барои хайрия. онҳоро Роналду ба фонди хайриявии ООН тӯҳфа кард. ана ҳамин гуна инсон аст ин Криштиану Роналду. дӯстон, умедворем ки барномаи имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. агар ҳамин хел бошад, пас лайкҳои қиматбои худро фаромӯш накунед. бо шумо буд канали Футбародарон ва ровии барномаҳо Беҳрӯз Артиков. хайр, то барномаҳои дигар.